тамошобинони азиз, Алишоб омадагем нуқтаи савдои дигаршон Марамат магазини навшон омадагем. Нигоҳ кунед, иҷодам чихе интихоб бисёрай. Ина хоҳишмандон метавонен биёен аз пеш бинен, бовар кунен борошон беҳтарин нарх дора. Диден 50 сомон. Ина инҷо чизе ки мебинен 50 сомонай ҳозимаш мода нишон метем. Фақат я намуд безрукавка омадагай, ҳамоно дигар нархай. Дига ҳар он чизе ки ҳаст, брук, свитер, ҳамаш 50 сомонӣ. Аз размерои майда сар карда то мардакои калона ина размер ҳастай. Свитерорам, брукорам ҳамаш размер доранд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвозара Падвалш. Ина диден рияди ростакиай. Як магазин мешава. беҳад нархошон арзон, сифатошон беҳтарин. ҳатман Алишоб биёен. Омада наметонед, нависен, хучон шумода доставка мекунанд. тамошобинони азиз, дар Алишоб бори новинка омадагай. Нигоҳ кунед, ғавси хушрӯ размерои калонам аст, майдаям 30 сомон, сифатои беҳтарин. Инчунин брижошам аст, иноям 30 сомон. ғавси хушрӯви начос дорай. Каседа дар корай ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвозара Падвалш. Нигоҳ кунед, рост таки мебиён, як магазин мешава. Инчунин нигоҳ кунед, чихе свитерои хушрӯ овардагиян, худиёи фасон овардагиян, ҳамаш 50 сомонӣ инош. Мана ин свитерора фасониша бинен 50 сомон бовар мекунен. Ҳеч намешава, ҳамаи ҳамино қиматиян. Алишоб ҳамаша арзон кардагай. Успед кунен, биёен айпеш тамошо кунен. Омада натонен, рақамашон ҳаст дар рӯи экран, муроҷиат кунен, даррав доставкатон мекунанд. бисёри баъд савол доден тамошобино дар бораи курткаҳои 50 сомонаи Алишоб. Марама духтароҳо ҳозирам ҳастай, ҳозирам аксия давом дора. Успед кунен, нигоҳ кунен, ҳамаи размерҳо ҳастам, хо хушроян ки сифаташон беҳтарин. Ино ҳамаш курткаҳои қиматиян аксия шидагиян. Дохилоша бинен чихе ғавсака, гармакак 50 сомон. Диден курткара фасониша. Бачагишам доранд, метавонен муроҷиат кунен, бо шумода мефаҳмонанд. биёен нуқтаи савдои дуюми Алишоб, бозори Корвон, тарафи Тило бозор 11 дарвоза Падвалш. Нигоҳ кунед, рияди ростакӣ мешава, як магазин. Иҷодам интихоб хеле зиёда, ёям 50 сомона. Инаи бачагиёшам бинен чихе хушрӯчанд 50 сомон. Иҷода бо дигар моделош ҳастай 50 сомон. Мана бинен да чихе свитракои фасон 50 сомон. Аксияи беҳтарин. Инчунин жимпирчои хушрӯ доранд. Ҳаминоям ҳамаш 50 сомонияй. Диден чихе фасончаян ва усиёша бинен, чихе хушрӯ. ҳамаш 50 сомон. Хулас дӯстони азиз, ҳатман омада айпеш тамошо кунен, боварӣ дорум маҳқултон мешава. бори новинкаи Алишоб тамошобино, нигоҳ кунен, безрукавкаи фасони хушрӯ омадагиай, ҳам бачагиш, ҳам духтаронаш 60 сомонай. И безрукавка марҳамат, метавонен биёен айпеш бубинен. касоне ки имконияти омадан надоранд, муроҷиат кунен, даррава как худшон шумода доставка мекунанд. размерҳо ҳамаш ҳаст, ино ҳама қиматиёянд. аксия шидаи 60 сомон. бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза мешава Падвалш. ина рияди рост таки биёен, як магазин Алишоб. бовар мекунен тамошобино, анамхе ҷинсои фасон, брукои хушрӯве ки нархошон 150 сомон буд, Алишоб да 50 сомон шидагай. ҳам дона, ҳам октови 50 сомонӣ. аз 3 сола 4 сола сар карда то мардакои калона размер ҳастай. марҳамат, биёен, моделоша бинен чихе бисёрай. ҳамаи ҳамин 50 сомонияй. ина касоне ки бо омада наметонанд, муроҷиат кунен, хучон шумода доставка мекунанд. нигоҳ кунен, чихе хушрӯян ҷинсошон. ина касе ки гирифтагӣ буд медонанд чунки ё чӣ сифатану чанд суман. ина ҳози Алишоб да ҳамаш 50 сомон шидагиай. муроҷиат кунен, рақамошон ҳаст. школниёшам аст бинен, чихе намудош хушрӯ. ҳамаи ҳами 50 сомон бовар мекунен. брижоям астай начосдор. хулас интихоб бисёрай дар Алишоб. ҳатман омада айпеш тамошо кунен. бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза Падвалш. як магазин мешавад. диден Падвал рияди ростаки як магазин. и тараф даям интихоби брук беҳад зиёдай. мана чӣ хеле гуфтам, аз 3 сола 4 сола сар карда то размерои калон, то мардои калона размер ҳастай. боз ҳам навори имрӯзаи мо аз Алишоб пешниҳод мешавад. ба ҳамаи шумо хушхабар ба шумо, дар Алишоб точка оптум аксия тамом намешава. ба мо ҳам дар Инстаграм, ҳам дар Ютуб, ҳам дар ТикТок бо номи Алишоб точка оптум сайт худро кушодагем. ҳатман подписатсия кунед, то ки аз аксияҳои нави Алишоб бохабар бошед. саломат бошед. раҳмат. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки қайд кардан дар Алишоб
шумо метавонед ҳама сола ҳама рӯза ҳама хел аксияҳоро бинед. Рӯз ба рӯз бо аксияҳои зур мекунанд борои новинка беҳад интихоби васеъ. ҳатман биёен Алишоп. касоне ки имконияти омада надоранд марамат доставкахчон доранд. инчунин дар саҳифаҳои иҷтимоии Instagram, TikTok, YouTube бо номи alishop.optum страничкашон ҳаст. дар омада уҷа бо бинен тез борои новинкашона аксияҳошона эълон мекунанд.